ассалому алайкум дӯстон, бародарон, бинандагони канали Оянда. имрӯз 3 апрели соли 2020 аллакай аз дирӯз дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва биноҳои давлатӣ истифодабарии ниқобҳои тиббӣ ва респираторҳо ба таври ҳатмӣ гаштааст, махсусан дар муассисаҳои давлатӣ ва масҷидҳо. ҳама ин ба хотири пешгирӣ аз вабо аст. бачахеле ки мегӯянд пешгирӣ беҳаст табобат аст. ба гуфтаи як духтури англис, агар давлатҳои ҳамсарҳади мо ба ин бемории шаҳрвандонашон сироят ёфта бошанд, пас дер ё зуд ба Тоҷикистон низ ворид мегардад. лекин якумин сироятёфтаро мо баъд аз 14 рӯз пайдо мекунем ки дар ин муддат ӯ метавонад чандин нафарони дигарро сироят кунанд ва онҳо бошад дигаронро. ба фикри ман шумо бояд як коре кунед ки омадани онро ҳамон қадаре ки метавонед кашонед. Дар назар дорам ҳамин вируси гузарандаро. ба фикри ман дер ё наздик мо ин проблемаро дар тамоми дунё хоҳем дошт. Лекин агар мо тавонем ҳамон қадар дертар ин вирус ба он ҷо биёяд, ҳамон қадар хуб мешавад, чунки мо умедворем ва интизори ваксина ҳастем ки соли дигар ё давоми 18 моҳ тайёр шавад. мебинед, чизе ки манро дар ҳақиқат ташвиш медиҳад ин аст ки мо инро намедонем ва ман намехоҳам ки ҳамаро тарсонам. Вале дар Италия чӣ гуна буд? Вирус аллакай дар байни мардум паҳн шуда буд, пеш аз оне ки мардум фаҳмиданд, пеш аз оне ки беморӣ аниқ шуд ва ин сабаб шуд ки бениҳоят зиёд мардум гирифтори ин беморӣ шуданд. аз ҳамин сабаб ҳам бе эҳтиёҷоти зиёдатӣ аз хона берун наравед, махсусан ба ҷойҳои ҷамъиятӣ ва серодам, ва инчунин аз тавсияҳое ки ба шумо медиҳанд аз тарафи Вазорати Тандурустии Умумии Ҷаҳонӣ ва Вазорати Тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон, тавсияҳое ки барои пешгирӣ медиҳанд. ҳатман аз онҳо истифода баред. масалан, истифода бурдан аз маводҳои антисептикӣ, зуд дастҳоро шустан бо собун ё тоза кардан бо спирт ҳангоми баргаштан ба хона, ва ҳар вақте ки ҳангоми ба хона баргаштед, дар 100 грамм оби ҷӯшомада 2 қатра аз сиркои 70% омехта намуда бо он даҳонатонро об гардонед. инчунин дар хона аз пиёз ва сирпиёз низ истифода баред, яъне чеснок. мувофиқи тавсияи табибони ҷопонӣ, даҳону коми худро ҳамеша тар нигоҳ доред, яъне дар якчанд дақиқа бо 2-3 чакраги об даҳонро тар кунед. ҳангоми аз хона берун шудан ҳатман аз респиратор ё ин ки ниқобҳои тиббӣ истифода баред. лекин дар хотир дошта бошед ки вазифаи ниқобҳои тиббӣ шуморо аз дигарон муҳофизат намудан несту, балки баръакс, дигаронро аз шумо муҳофизат намудан аст. зеро агар худи шумо сироят ёфта бошед, бо воситаи он даҳону бӯйниятонро пӯшонда дигаронро сироят намекунед, яъне имконияти сироят кардани дигарон камтар мегардад. аз сабаби он худи шуморо муҳофизат намекунад ки зеро канора ва атрофҳояш кушода аст ва ҳавои беруна аз он ҷо озодона дохил шуда берун мешавад. респираторҳо бошанд, вобаста ба сифаташон 80 то 95% ҳаворо тоза мекунанд, яъне аз 80 то 95% ҳавои нафасмегирифтаи моро тоза мекунанд, филтр мекунанд. бо зиёд гаштани талабот ба респираторҳо ва ниқобҳои тиббӣ, нархи онҳо низ 2 баробар зиёд гаштааст. як ниқобе ки пешвақт 1 сомон фурӯхта мешуд, аллакай 3 сомонӣ нархгузорӣ карда шуда истодааст. ин дар ҳолест ки дар Тоҷикистон сироятёфтаи ин вабо то ҳол ба қайд гирифта нашудааст ва худо медонад ки баъд аз оне ки ба қайд гиранд ва талабот ба ниқоб зиёд гардад, нарх то чӣ андоза боло бурда мешавад. баъдан савдои ниқоб, савдои орду равғанро пахш намуда, тиҷораткорону тоҷирон низ аз савдои орду равған ба савдои ниқоб мепардозанд. лекин агар худи шумо низ хоҳиш дошта бошед ва ниқоб харидорӣ кардан нахоҳед, метавонед онро дар шароити хона худатон низ созед. наврҳо оиди чӣ тавр сохтани ниқобҳои тиббӣ ё ин ки респираторҳо дар YouTube мавҷуд ҳастанд. фақат ҳамааш ҳамин ки ҳаворо тоза карда тавонад. ҳамин қадар чизро мехостам ба саҳми шумо расонам. худ ва наздиконатонро муҳофизат кунед. боқӣ тансияту хонобод ва дар паноҳи худо бошед. то наворҳои оянда, хайр.